салом тамошобинони дустурияки мо. боз ҳам дар меҳмонии шумо барномаи вақти хониш аст. салом бачаҳо. салом бачаҳо. азизҷон, чаро ин қадар табат хир аст? салом азизҷон, дӯсти меҳнатии мо. салом муаллимаҷон. азизҷон, ин қадар шапалакҳои зиёд тасвир кардаӣ? инҳоро чӣ кор мекунӣ? ман мехостам барои зодрӯзи хоҳарчам шапалакҳои рангоранг бо дастони худам сохта тӯҳфа кунам. ба фикрам аз дасти ман ягон кор намеояд. нигоҳ кунед, ҳатто расмҳои тасвир кардаи ман каҷмокилеб. болҳои шапалакҳоро бинед, яктоаш калон, яктоаш майдача. онҳо бояд баробар бошанд ку. бале. азизҷон, баробар кардани болҳои шапалакҳо ин кори душвор аст. бале. лекин ана инашро бин, баробар аст ку. кани кадом? ана вой, аз ростӣ? қариб ки баробар аст. бале. азизҷон, Вабай. тӯҳфа кардан ин хеле хуб аст. хусусан агар тӯҳфаро бо дастони худат тайёр кунӣ. бале муаллимаҷон. ман як роҳи осонашро медонам. аз ростӣ медонед? бале, агар хоҳӣ ба ту кӯмак мерасонам то болҳои шапалакҳоят баробар шаванд. мехоҳам кӯмак расонед муаллимаҷон. хуб, барои ин азизҷон ба мо қайчии коғазбурӣ лозим мешавад ва боз як варақи дигар. варақи дигар? варақ. беҳтараш азизҷон, биёя ки аз расмҳои тасвир кардаи туро интихоб мекунем. биёед. муаллимаҷон, ана инашро интихоб куне. кани кадомашро? ана инашро. вай. ана ҳаминашро интихоб кунем азизҷон. майлаш. хуб, интихоб кардем. варақро аз мобайн бо ин тарз қат мекунем. нигоҳ кунед, шапалаки ман гӯё ки парвоз мекунад. парвоз мекунад. бале, гӯё ки парвоз мекунад. акнун инро мо бояд нағзака қат кунем. ҳозир қат мекунем бо ин тарз. қайчиро гирифта инро аз як тараф мебурем. ана ин хел аз ҷое ки ту тасвир кардаӣ аз ҳамон ҷо мебурем азизҷон. биёед мебурем. ҳозир аввал як тарафашро барое ки болҳои тасвир кардаат баробар биёянд. ана ин тавр. бо диққат нигоҳ кунед. хуб, ана ин хел. дида истодаед? бале. яъне аз рӯи хати тасвир кардаат мебурем. барои чӣ? барои баробар шудани болҳо. барои он ки боз шумо қат кардед? барои чӣ қат кардем? барои он ки болҳо баробар шаванд. бале. болҳояшон бо ҳам баробар мешавад муаллимаҷон. бале лолаҷон, бо ҳам баробар мешаванд. хуш, ана ин хел. ҳозир ман чӣ хел ин фикрро накарда будам? бояд ки фикр мекардӣ ё ин ки бояд аз ман мепурсидӣ? ташаккур ба шумо ки ба ман ёрӣ расондед. хуб, ана ин хел. ва нигоҳ кунед, баробар шуд. қариб, ҳоло баробар нашудааст. бояд ки ана ҳамин хел аз рӯи хати кашида. шапалаки зебо. ҳозир шапалаки зебо баробар шудам. баробар мешавад ҳозир. хуб,
муаллимаҷон ба шумо ёрӣ диҳам? Не азизҷон. Ана акнун қатъ мекунем. Ана ин тарафашро ҳамин хел мебурем. фаҳмидам. вай Хуб, нағз. дафъаи дигар лолаҷон ба фикрам ту расми шапалакро хеле хуб тасвир карда метавонӣ, а? бале муаллимаҷон. барои ҳамин ҳатман ба азизҷон ҳам нишон де. нишон медиҳам. Хуб, ташаккур ба ту лола. акнун қисмати поёнияшро мебурем. хуб, ана болҳояш баробар шуданд. ин қадар шапалаки зебо. бале. Не, ҳоло зебо не. муаллимаҷон, болҳояшам баробар шуданд. бале, болҳояш ҳам баробар шуданд барои он ки баробар буридем. вай чӣ хел нағз. шапалаки мо ҳоло омода нест, яъне корро мо ҳоло ба анҷом расондаем. барои ин бояд чӣ кор кунем? ранг кунем. офарин азизҷон. барои ҳамин мо яке аз ин рангҳоро истифода мебарем. яъне ба мо рангҳои акварели лозим аст. мо интихоб мекунем ранги зардро. зардро? бале, ранги зардро. ба ман ранги зард писанд аст. як тарафи болро мо ан ҳамин тавр зард мекунем. ана ранг кардем. акнун боз ранги сурхро истифода мебарем. сурхро? ранги сурх барои чӣ лозим муаллимаҷон? барои рангу бор кардан, яъне нуқтачаҳои сурх мегузорем. ҳозир каме дигар аз ранги ториктар, яъне аз ранги сиёҳ истифода мебарем. аз ранги сиёҳ истифода мебарем. фарқ надорад, ё ранги сиёҳ бошад ё кабуд. кадом рангҳое ки ба мо писанд меояд, мо метавонем ана ҳамон рангҳоро рангҳоро интихоб кунем. интихоб мекунем. акнун бо диққат бошед. мӯъҷизаи дигар. чӣ хел мӯъҷизаи дигар? нигоҳ кунед. кани ин болро ба болои боли дигар мегузорем. ой барои чӣ? барои ки як каме ранг гирад. акнун оҳиста мекушоем. дидед? ҳарду болҳояш Диди, азизам? якхела шуданд. не, ҳоло якхела нашуданд. барое ки якхела шаванд, ин тарафашро низ зуд бо ранги зард ранг мекунем. ана ҳамин тавр. муаллимаҷон, лабай. акнун шапалакимон тайёр шуд? не, мо бояд мунтазир шавем то болҳои ранг кардаамон як каме хушк шаванд. барои ҳамин чӣ кор мекунем? мегузорем ки хушк шавад. бале, ҳозир боз ин тарафашро ҳам нуқтачаҳои сурх сурх мемонем. ҳозир ин тарафашро ҳам нуқтачаҳои сурх сурх мегузорем. ана шапалаки мо омода шуд. муаллимаҷон, бояд ки ин хушк шавад. чӣ хел зебо шуд. шапалаки зебо шуд муаллимаҷон. бале муаллимаҷон, ҷон, дигар шапалакҳоро ҳам бо ҳамин тарз тайёр карда метавонам ман? бале азизҷон, тайёр карда метавонӣ. аммо ҳозир вақти он расид ки китоби навбатиро хонем. муаллимаҷон, Лабай. имрӯз дар бораи шапалаки кирмакҳо китоб мехонем, а? шапалаки кирмак? бале. бале, инаш боз чӣ хел шапалаки кирмак будааст? китобе ки мо имрӯз мехонем ном дорад
парвонаи атласбоф. чӣ? Парвонаи атласбоф, азизҷон. азизҷон, худатро ба даст гир. барои чӣ механди, азизҷон? Чӣ механдад муаллима? Намедонам. ой лола, охир ту гуфтӣ ки дар бораи шапалаки кирмак мехонем. бале Бале. чӣ ҷое ханда, азизҷон? о ин китобча дар бораи ҳамсояи апаи парвонаи атласбоф будааст ку. Азизҷон, Ва. Парвона номи духтар ҳам мешавад. чӣ хел? Аммо маънои парвона ин шапалак аст. бале Азбаски духтарҳо ба мисли шапалак зебо, нозук ва нафисанд, парвона ном мегузоранд. Ҳамин хел не муаллимаҷон? бале лолаҷон. азизҷон, лола хеле хуб калимаи парвонаро шарҳ дод. бале барои ҳамин имрӯз китобе ки мехонем парвонаи атласбоф ном дорад. вақте ки хондем, ба ҳама саволҳои мехостагият ҷавобҳоятро ҳатман мегирӣ. хуб шудааст, биёед тестар оғоз кунем. хуш, бачаҳои азиз, агар омода бошед, пас ба хондани китоб шурӯъ мекунем. мо омода. китоби навбатии мо парвонаи атласбоф. парвонаи атласбоф. бале азизҷон, парвонаи атласбоф. хуш, бачаҳои азиз, бо диққат гӯш кунед. ман ба хондан шурӯъ мекунам. дар табиат парвонаҳои гуногун мавҷуданд. сурху сафед, зарду сиёҳ, кабуду сабз, якрангу рангоранг мешаванд. ин парвонаи пилла аст. вай аз торҳои абрешим дар атрофи худаш ғӯззаи пилла мебофад. парвона баҳор тухм мегузорад. аз тухми парвона кирмакҳо пайдо мешаванд. кирмакҳоро дар пиллахона парвариш мекунанд ва онҳо танҳо барги дарахти тут мехӯранд. кирмакҳо калонтар мешаванд. баъди 25-30 рӯз пилла метананд. одамон пилларо бо даст ҷамъоварӣ мекунанд. пиллаҳои ҷамъовардаро ба корхонаи пилларесӣ месупоранд. дар корхона ғӯзаи бофтаи кирми пилларо мекушоянд. он ба нахи хеле дарози абрешимӣ табдил меёбад. нахҳоро дар коргоҳ даста даста ҷудо мекунанд. нахҳоро бо рахҳои гуногун ранг мекунанд. аз риштаҳои рангин бо дастгоҳи бофандагӣ атлас мебофанд. аз атлас либос медӯзанд. либоси атласро одатан дар рӯзҳои иду хурсандӣ, хусусан дар ҷашни наврӯз мепӯшанд. азизҷон, акнун фаҳмидӣ ки парвонаи атласбоф чӣ будааст? бале, фаҳмидам. парвонаи атласбоф ҳамон шапалаки кирмак будааст. ба одамон хеле фоидааш мерасидааст. офарин. баъд расмҳои ин китобча ҳам аҷиб будааст. бале расмҳои тасвиркардаи ман бар ин не. Азизҷон, ту сиқ нашав. Барои болҳои шапалакҳоятро дуруст кардан ман ба ту ёрӣ медиҳам ва сари вақт тӯҳфаро ба хоҳарчат бурда медиҳем. ташаккур ба ту лолаҷон. хуш, муаллимаҷон. азизҷон, лолаҷон, китоби имрӯза ба шумо маъқул шуд? Бале, ба мо маъқул шуд. офарин. муаллимаҷон, хайр бачаҳо, то боздид, мо рафтем. хайр бачаҳо. ба куҷо? муаллима. аҷоиб, инҳо ин қадар саросима ба куҷо рафтанд? ба фикрам ҳозир рафта аз тамоми варақҳои рангаашон ин гуна шапалакҳо месозанд. хуш, бачаҳои азиз, умедворам ки китоби имрӯза ба шумо писанд омад.
шумо низ метавонед дар хона аз коғазҳои ранга барои худ ҳар гуна шапалакҳо созед. бачаҳои азиз, дар ҳамин ҷо вақти барои барномаи мо ҷудо шуда ба охир мерасад. хайр, то барномаҳои дигар.